салом алейкум мухлисони ва тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали Лалита Лайф и барномаи суҳбати озода. Меҳмони навбатии мо SM Шарипов мебошад, яъни Муҳаммад. Салом алейкум. Мамаҷон раҳмат ки омадӣ. Рад накарди гапи мара. Саломат бошед. Барномаи ман хеле ки ба филмолити дидаги неси шуно шудаги неси барнома хати суҳбати озод. Ман любой чи мада чихе интересен. На танҳо мада баро ки ман айгҷои барномаро сар кардам, баро ки мада бисёр одамо менависанд ки хайта ира файродки ира файродки савол метиҳам баро чи хели шид иш қати иш ҷанги шид. И кам как барномаи хели ну открытая можно сказать. Дар бораи ҷангое? Кам. У дафъа шайха файрод карда будам. Шайх бисёр чиза нақл кард. Ҷое ки шайха файрод карда бошед, значит ягон ҷанг разбора дар бораш кам мезанед. Ана ман тра файрод кардам, мада баро ки бисёр навистам. Гуфтан ира файрод ки у бисёр чиза медонад. Например, чиқар хай одамо больше бо информация доранд там баро ки тамошо. Бисёр чиза дар бораи чӣ медонад? Информация ай бораи ҳама аними блогеро. Ҳама неву аниқтараш ки дар бораи блогеро ма имена ҳама одами можно сказать. Ҳама одамиро медонам ки кадом қайди гапи мо мегиреза ком ки мада мераса. Только хотела сказать. Кази ка чап мешен. Мисол ҳама дама кор надорам. Мада ми интересно ки ай руи чи. Ба ки мада рости гап мавзутра мегум Парвиз. Ком Парвиз? Путь добру. Ма бисёр чётон аҳамият додам ки то чёта против. Ну гап мезанӣ насчёт ҳавай. Лекин ба фикрам айти да ягума видеош аҳамият дода будам насчёт оли накада будем. Ман хел чӣ дорам ки қоидаи ман то мада ягон кас нараса ман намерасам. Парвиз ози бисёр одамо ҳама хел фикр мекунанд ки нарасидагӣ баро ки ӯ ҳам каналалиш кад чӣ кад уже хегум прошли чорни прошлиша тоза кадак ба ҳамин хотир одамо пешаки уже намедонанд барои чӣ ки ӯ якам расидагие то есть ки ира намедонанд возможно ки ӯ даличдагӣ боша видео намедонам но ҳам хел бад ки мо вақте ки конкурс кардем ӯ нашоти ҳамин конкурс гап зад. Ози метавонӣ ту бигӯӣ ки хай нашоти конкурс гап зад мисол хай правилна мисол конкурс қимора дигар омайда согласиться мекунам ки оғози ман конкурс кардам дани моментам но мисол ӯ да ман чӣ ба против биромадам чӣ ба ман даво асосӣ ӯ гап задам дар бора ки бале агар ки ҳозир бихеза мисол мара дар бораи конкурс як одаме бига ки меган ку пеша як каса гап задам варадни кихта нигоҳ кун. Парвиз дар ҳамун ҳолати мара танқид мекуна ки худаш конкурс реклама кардааст. Дар куҷо туғри мегирам мегӯяд. Бисёр ростигап Парвиз ай тарафи ҳама домулош меган, мулош меган. Ростигап ҳама меган ку Парвизи муло меган ва қимор агар. Ина ту думад ки одаме ки худаш реклама кардааст, реклама гирифтаги покиза конкурси одама мисол бо одам чӣ нараса, покиза конкурси ҳамро ҳамон пеш мебурд. Ҳамон вақт дар бораи конкурси ма гап задааст. Дар куҷо туғри мегира? Чӣ гум лицемерӣ мешава. Худ ҳамон кора кардаасти, бо як кас дигар мисол мегӯ ки хело хел. Да, это неправильно. Ну вот. Интересно, а рости гап чанд қайд ман Парвиза медонам. Ҳатто дар як барномаи Рустам чахча гапу чапдам. Шумо як ҷоям ба фикр ман ки информатсияро чӣ майхидиш пурсиё ки қатиш бишинӣ мумкин ама ту хубтар бидонӣ. Рости гап як ҷоя нестем. Просто ман одама медонам барои ки дар барнома як ҷоя будем. О дар барнома дида будам шаяд чанд қайд рости гап хеле ай пешам дидаги салом алейк просто но чтобы вай ай бора ягон кас нақл кунад вай кунад не ман хеле шунадам фақат насиҳат мекард. як чизае бисёр одамо мисол одаме ки мисол дар YouTube қатима баҳс мекунам дигариш буд ё ки иш код ё кадомиш ҳаста айчи хотир мисол бой метан то охира наметавон рафта барои оне ки вақте одам ду тару дора наметавони рафта. Ну да. Вақте дурудори як ҳаста чизе ки скриват кунӣ ку то охира зада наметавони барое ки есть чего скриват. Барои ҳам фаҳмиди Парвиз мисол ду тару дора и по-любому ҳама да ясна ки ду тару дора. Ами якм сами чизе ки уже ҳамира нишон дан лицемерӣ дар бораи конкурс кардан буд. Ки дурубдани хича нишон даге. Ҳа, иш туғри барои ки реально ами реклама мекунан қимор. Қимор по-любому пулш ҳалол нест ва хайр. Оз ма один эксперт ҳозир оя мумкин ягон кас боя ки дар хеле один эксперт реклама мекуни чӣ ба бора мегӯяд қимор реклама. Ҳарш қимора один эксперт ҳам конкурсам. Ма один эксперт реклама мекунам. Оз ма метавонам 100% бигӯям ки Парвизам один эксперт реклама мекунад. Агар ки ту отрицат кунӣ конкурс реклама кард ну, одно и то же, ҳарш қимора. Какая разница? В чём разница байни ма у? Ҳамин қадарш ки ма скриват намекунам, скриват мекунам. Ма болои кори кардагим да намегӯям ки ма бели пушистиам, а у мегам ма бели пушистиам. Инем қа разница е тамо? Ва гунаҳгор нест типа. А дигаро кори нест. Ози бисёриё меган хата мекунӣ. Чӣ дар кора мисол буда мераси? Ман намерасам. Просто одам ҳамин хеле шава ки кориро ки мекунӣ бохта дига хел натарошохӣ. Туғри. Ну, марда ки ҳам хе бест хай мо ма мекунам ба калаги тамом рафтанги ягон ҷой вайш нест.
ай кадом вақт ҳамун ами шумо дар расида буда кадом моҳ буд розига мо шакл намедонам аммо кадом сол буд конкурси якума кадаги где-то 19 декабро примерно да ай знаешь ма хабардор мира хабардор бо хе гуфт дар конкурс ягона конкурси ки вертолет мондаги ай мо ягон кас вертолет мондаги набуд хай ман номша намегирам не ки конкурсаш вертолет дора и ки намефаҳма кадом одам намондак да ҳамун ҷамъ чӣ кадаги мисол бо да ҳамун ҷамъ дувайно лисои мондаги ма хай номша намегирам не ки дар конкурс ягона одаме ки вертолет мондаги ами таърихи конкурс ҳамчина ман мондаги боз ҳеч кам мондаги нест вертолет ман мондаги будам ки намефаҳма ки конкурси ман ҳамҷа ганда ами моменто уҷа нигоҳ куне хай на ки одам худаш ба ақла истода чӣ кор кардашта ма ози шуморо ҳисоб мекунам ки ҳамин одам ай конкурс чанд сум фоида мегирад типа ки ма ягон чизра скриват карда бошуму и да халқ нишон медоиста бошад савол туда дар ҳолате ки ман гуфтаям ки дар конкурс чанд билета як билет чанд сум нарх меиста чӣ призо дорум то есть ки ҳамаи чиз открития бо гуфтестае ки не чизи скритира ман дар шумо пинҳон кардам ози ма танам меём ки д ҷамъи д чанд мешава туда савол метавонӣ навера д ҷамъи д чанд мешава туда иҷа фикр кардасти баъд некрӯз мехезам мега ки и секрет буд то есть ки и махфӣ кеста муҳаммадата махфӣ кеста ман мегум ки 4 мешава отам ҳамира медонӣ ки 4 мешава чизи откритира просто завуалировать мекунанд да одам фаҳмидӣ вақте ки як чиз одама дар заблуждения мебаранд бале ранги умедворӣ қати умедам ҷура будан ку умеди аму садои умед господи ман ҳамун қад ҷанг шудагиам ку ман ҳайрон як чизе ҳастае ки дами ҳар рӯз туғри нагирифтам ами одамо ку чӣ хел бугум иша протягивать мекунанд чӣ хеле мекунанд ку притяжение доранд байни худшон фаҳмидӣ ин ҳама хеле да на дами ҳаёт нигоҳ ку умедам худша туғри мегирифт лекин ҳама медонам ай чӣ хеле одам камтар чизи общие ку иштаиш уже меян туғри мегиранд хеле одамо ясно хуб саволи дигимтида ба фикри ту ами Парвиз барои чӣ каналша фурӯхтад путка дабрура ҳамун канали путка дабруша фурӯхт хеле тихтам блогери мисол давай ба мнение ту чӣ ба хай ростига бо видео карда буд ки вай дар сундар корай ай рӯи ҳамин қавл хеле савол логический савол метавонӣ ту бовар кунӣ ки ҳама одам да чиво вынужден шудагие ки бихеза канала фурӯша канале ки и так доход меёра то есть ки источники дохода бигири фурӯши бовар дорӣ ту мисол мумкин хай ту бибинӣ чӣ кунӣ бовар дорӣ ам боварӣ не ки ҳамо да чиво вынужден шава канала фурӯша не ана ки гӯш кар канал ки доходот бале ма вақте гапа бизанам мегӯям ки гап та абаснавад кар ози ман мезанам бо абаснавад мекунам нигоҳ кар Парвиз канала барои и фурӯхта ки тёмный прошлиш тоза шава то есть ки у видео у гапчапо именно слово номи название канал путка дабру мисол ҳамора қати ҳамун канал ассоциировать мекунанд как ҳамун канал мешиносанд уже прошли чӣ хеле ку то вақте ки алиш мекунанд типа канали нав кадом канал фалон канал номи канал нав дига камтар хотираи одамо дига мешава подписчик обновлять мешава мисол ақиба тоза кардан но ман фикр мекунам ки намешавад тоза карда барое ки ай таърих гузашта нигоҳ ки ҳамин қадар одам мурдиян рафтиян ай байн чанд қадар сол гузаштагия кори кардагишон мондагия сабаби фурӯхтани канал Парвизда ҳамин буд ки пишча тоза кардан ана ози ма гапи гуфтам ки абаснавад мекунам абаснавани ма ҳам хеле ки ма гуфтам ки канала барои фурӯх ки тоза кунам пишча ма дар видеои гапа гуфта будам эфиримда точнее гуфтагӣ будам Парвиз худаш дар як видео баромад кард ки ма канала бароям фурӯхтам ки ма дар сум дар кора ай байн чанд қайд дига гузашт дар кадом канали бо чӣ дошт интервю дошт дар уҷа гуфтагие ки ма канала барои ичӣ кардам ки хай дар у канал бисёр ҳақорат шид иша мумкин ти надида бошӣ бисёр гап чап шид ман хостам канала чӣ кунам ки ҳамин аудиторияи худам будора аудиторияе ки мисол мар тамошо мекунад ҳақорат намекунад хейт намешава ҳамун хел шава ана ки нигоҳ гапа чӣ хел ты аввал да гуфтӣ ки ман барои фурӯхтам ки ман дар кор ҳастам а имрӯз мегӯй барои фурӯхтам ки дар уҷа ҳақорат хечид барои фурӯхтам то есть ки одам вақте ки дурӯғ мега ку гуфтам ку лицо доштаги одам да қина баҳс кардан разбор кардан барое ки есть чего скривать вақте ки чизра скрит мекунӣ ку дар рафти гап меброяд гапи ма вообще дар кор нест худаш худша биҷиқидагия
инам умедам мисол да чи ба боимета чи ба хаб мекунам хунам мисла худаш хича мебра гапои хича худаш мебра просто ман напомнид мекунам ки тинам хеле гуфти эмози ма гапои ки гуфтам айман истеку хича интересно реально канали ки тра да ход биора усумш омадесте ку чи ту да ягон гуфти гапо уқасуми вайдар кур ягон операция дашти интересно реально аки глупости одама я чи да аҳамият доди ма канал ма фурӯхтам ки дар ҷо ақорат шид канали навӣ мекунам ки аудитория хидм боша оғо это же ютуб ну это же ютуб по-любому любой кас ҷо медоре тамошо мекунад ақоратат мекунад по-любому касе да интереса ӯ меоватра ты охи видеота мекунӣ сообщества мекунанд видеота дар ютуб меброя по-любому бо ҳамо одамо тра меованд не так глупо как-то тоже было ки типа ма аудитория хидма як нашоди интеллектш ма асудид намекунам мисол чизе ки ма гап мезанам мози бародаро мумкин бисёре шумо хеле фикр кунед ай худаш ягон чи ё ки типа чи ма нагуфтесам чи коре ки ҳастай чи хеле одам як новости мегам ма гуфтам чизе ки ма да шумо гуфтесам чизе ки ҳаст моро ма гуфтесам коре ки ҳаст реальни ай худам ягон чи ворид кардаги нестам добавид кардаги нестам чизе ки ҳаст амро гуфтесам ам хелас да хайна майли каналша фурӯхт чӣ коре кард накарда ина майли ҳама чиша гап зади ки хай канал фурӯхт икад укад тра расида буд лекин чӣ вақте кори ами хайршам вай кади расти ки каналшина вай буд хайр мекард ма хел сейчас если подумать то ма метавонам бигӯм ки вай рӯи ами гапои ту бас кардагиай ту винавад бутам чира бас кардагиай ами хайр куниша полный ами корш ти аҷиб савол ти нигоҳ коз ты мехези як кас да мера хайр мекунӣ дар кӯча ё ки ягон кас да матра ягон гап бигӯм ту бас мекунӣ ам хайр кунӣ ту не адекватни одам не я бора зиёд мекунӣ амро ҳамхел нест да ну чанд қай метавонӣ хайра ти хайра ту барои ма мекунӣ ки матра гап бигӯм ту бас мекунӣ ту барои худо мекунӣ ҳамхел аст барои охирати худ мекунӣ хайр да ма гап задани ма не просто будак нигоҳ кун мара ту вақте ки ман мисол вақт оварда сафар рафта миён шикастагӣ мисол кадоме ҳастай кадом одамо ки мода муроҷиат мекунанд вақте моро муроҷиат мекунанд ӯам блогера парвизам мисол ман блогерам муроҷиат мекунанд барои ёрдам мегӯм бародаро карта кушоен карта хитона ма картаи хитона дар видео мемонам сум ҷамъ шава бикунен ина то ҳозира бахтовара личениш рафтестай чӣ рафтагӣ будози бо гашта меояд душанбе хуҷанд картаи худаш мондагӣ чанд видео мекунам картаи худаш мондагӣ ҳамаша худаш следит мекунам ҳамаша да худша чӣ ба ин кора парвиз намекунам якум хорошо мумкин бигӯяд ки хайр мо одамоеро мекунем ки хайр ки возможности карта гирифтан надорам ё ки мисол мо як сбор ҷамъ мекунем чандин касоро хайр мекунем хорошо чӣ ба отчёт наметӣ ин нигоҳ кун сбор ҷамъ мекунӣ фалон одам да мо да хайр дар корае сбор ҷамъ мекунем бардора инам қадар сум дар кораем сбор кардан ҷамъ шидак отчёта нишон метӣ бардоро сбор закрит мо суми дар кори мо нагирифтем суми дар кори бурда хайр мекунӣ чизи харидӣ чанд суми додӣ чекш қатӣ сумаш қатӣ видео қатӣ нишон метӣ полностью ту чисти мешавӣ вақте ки мо предирация кардем ки ту агар ки честни бошӣ отчёт нишон будӣ анаки нигоҳ кун ман ҳавои гап намезанам ман гап мезанам ту худат хулосаша бирор история кардагӣ буд ки ина отчёт пурсиден ина ма отчёт дар отчёт ё ки чӣ буд дар отчёт хеле мекунад отчёта видеозапис мекунад ина гуфт отчёт президент маҳтуда отчёт дар аму сообщества мондагӣ буд сурати шоти сбербанк просто скриншот ки баланс чанд сумай ина отчёт ҳамта мондагӣ фаҳмидӣ типаки отчётай бабу дауҷа шукрло ба фикрам видео кард ки отчёт ихе намешава фаҳмидӣ видео кард ина ихе отчёт карда мешава ихе полни ҳамаша нишон дод баъдан сообщество мекунад ки бародор ама отчёт президент нишон будам ё не ягон чӣ хид накардӣ нигоҳ кун дар аввал сообщество кард ки отчёт гуфтен ина ма отчёт баъдан мега ки мара отчёт президент нишон бутам ё ки натам ӯ чӣ буд получается худаш тасдиқ мекунад ки ӯ отчёт набуд отчёт набуд пас чӣ ба ту гуфтӣ ина ма отчёт ту чира дар назар доштӣ дидеси чӣ хел худшона мебарам худшон гапи худшона мебарам одамам запутат мекунам намефаҳмам бале анамо қадар ку анамо қадар рафтаг ина ман мебудам ку талақас мебировардам видео запис немхе гирён мекардам ку историятон погза поён числа мебирояд айбанк запрос метӣ ку погза распечатат мекунанд метанта да карта дошта бошӣ карташ да телефон мегзара ку да унҷам ҳастай карта да гузаронда мемонӣ камера гирён мекунӣ камера рафтеста хе поло кардан мекунӣ ина
зад накарда мекора. Да чего омад ки охирон то канала анде алиш карду даже гуфт ки ма мисол ҳар кас ҳар чи гуфтаистай ма анде бас мекунаму но отчёта нишон дод нигоҳ кунед дар ҷа чира фаҳмида накор ки ози бисёр одамон мегӯянд ки мисол ҳамин корша ба хотири одамои бас кард ки расиданша не ба хотири бас кард ки отчёт прасидан то есть ки нигоҳ ки разница дар ҷамон хайра бас кунам ё отчёт нишон бутам нигоҳ ки ё бас мекуниша барои ки уже ҳаромай барои ки дар дурур махинатсия ё бас мекуниша ё отчёт нишон метӣ ай интихоб кард отчёта лучше отчёт нишон наметуму бас мекуниша барои ки отчёт нишон бута агар уже ҳама безе мешава уже пули у набоша у пули дик мардумае ки хайр мекунанд ту отчёт бута ки то шо ту реально аму вай кардӣ например ман мефаҳмам пули худат боша ту меги пули ма намехоҳам ки аму рекламаша барои ки ман мехоҳам савоб бигирам фарқиш чи ман чанқа кардам ака ки пули мардумае ту бояд ин кора кунӣ ки у пули дига одамоанд ту номошона наги лекин ту бояд ки ман мехем кардам меган намешавад на дар зарубежо мисол дар россия дигар ҷо фондое ки ҳаст амхе ҷамъ мекунанд ҳамаш отчёт қад кор мекунанд сборуй мекунанд ина бародора отчёт рафт каждый сбор амхе мекунанд чиба дамо намешавад ин хеле гап нестае ки намешавад бале 5 может 70 насиб боша дамое хеле намешавад скорее всего получается ман нафаҳмидастам ҷода дигар ҷо мешавад карта аму карта ҳамин картаам российский ҳамин сбербанкам реально аму хеле интересно ами корушон марости гап хеле хайр не ию барои худшон хайп мекунанд ну естественно и хайп ҳисоб мешавад бале парвиз як вақт ганда гуфти гапо хеле боло рафта буд ман аҳамият додам ҳама гапи ҳама таърифш мекарданд ҳама парвиз чут ли не свитой балки как ма қати шарҳ карда будам барнома ман комментариёро хонда будам мара интересно шид ки чӣ мегӯянд мардум мо каки парвиз амҷа гап задем уҷада не так уж было глубоко но то шо ами камака гапошон грехта буд қати шайх қати дига ами чиё пеш шайх каси қати шайх буд кандам пеш парвиз рафтан ҳамеёро ҳамаша я спросила баъд ман комментариёро хондум ман аҳамият додам бисёр ҳамае акай парвиза нарасе ва тилло одамае лекин куда тилло делса иқа одами хайр мекардагӣ ака чӣ кор мекунанд уха одамо просто барое ки тура отчёт прасидан та барои бихези корта бас кунӣ и да ягон ҷо туре намегирад ози ман медонам ман в курсиям ки мисол ози бисёр одам дар ман хейтид мекунад ай чӣ хотир ки дар одам як психологически як манипуляция мерасонанд одамо фаҳмиди хеле одаморо оратор мегӯянд да мисол рангиёра мисол халқи мо мусалмоне нигоҳ кун пеш аз ҳама вақте ки аз даҳане ки калимаи аллоҳ мебурояд аз даҳане ки суханои исломии мусалмонӣ мебурояд ку у одама подсознательно ӯ ҳурмат мекунад барое ки мо аз сухани аллоҳ дар ҷое ки мисол калимаи аллоҳ мо як меҳр як ҳам тарс ҳам меҳр як хеле ашушени чӣ мебурояд ки мисол ягон гап безеб нагӯя як хотир метарсӣ ҳам мусулмони як меҳр мебурояд мисол ҳам номи худо як уважени ҳамин хотир ихе одамо истифода мебаранд ҳамин гапа ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи мисол аллоҳ мисол ҳама коршона ба номи аллоҳ гуфта ихе сар мекунанд ҳама одамо подсознательно бовар намекунанд ки одаме ки ихе гапша сар кунаву хеза чепе кор кунад рост одамо бовар намекунанд ки мисол нахо ам одам ихе гуфтаистай бихеза ихе кор кунад як защита як сипара пеш защита монди рафтан мегиранд и психология покрываясь исламом именем Аллаха любой чӣ мекунам а одамо мара не подозревать намекунанд ва фикр мекунам уже долгое время и кор рафт и яки опа как народ ба филм камтар ғарибо уже любой чизе ки скритая ку долго намера любой чизе ки скритая бале ози ман медонам бародаро пешай нависондани шумо нависонд менависе ки отиқ свитой нести та адникс бедирекам та конкурс мекунам бале ман гуфтаистам но бояд бор дигатон мегӯям ки разница гап дар ниқоб меравад ниқоб нест ман медонам ози одаме ки мара мегӯям мумкин шам ки хичам свитой набошад мумкин ҳама одаме ки комментари оз менависӣ тирам зато ниқоб надорӣ гап дар ниқоба мисол нами одам ози сари лич ачки мондагие видео кардесай намега ки хай и барномаи мози баъд давуҷа бирам намол мекунам мегӯя мегапа ну естественно ман ба берумолум и гуноҳай ман медонам ҳамира хай
кадам амихел худо ҳидоят мекунад. бале худо ҳидоятш кунад ва кори кардаги хиша мисол дар охират ҷавоб шахидаш мега ну дай ҷоз хист бели пушисти бигири эмо оз ами камеро мебара ба ман римол мекунам это уже лицемериш уже друяги меша инам қадар аз сараба одам фама баъд то есть ки вақте одам мега хай мо фаҳмидем баъд чи баъд ҳамиае ки одаме ки вақте ки ниқоб надора ту қати метавонӣ ки спокойно гап зани барое ки ӯ чизи скриват мекардаги надора одами ниқобдора пас не барое ки ту қатиш гап зани қатиш кор кеси як кор кеси ки ту намедонӣ ки чи аю аждат кардан можно барое ки ӯ всегда чизеро скриват мекунад тоғри гап ҳеҷ кас ҳеҷ вақт баъд подозриват намекунад намега ки это он ҳама дигар ҷоро мекунанд ки ки боша чӣ боша гуфта насшод Парвиз маям хел нечайн ами ютуб дака ки вай мекунам мада видеои прямой эфир қати касе кардаги буд Саша Москва ба филм вая ҳама мешиносанд прямой эфир ҳайки Парвиз не Саша Москвара қати Парвиз кардаги не қати як духтар ай бораи Парвиз гап задаса мара просто боварӣ наомад ҳай Парвиз хишам ба филм қати Саша қати кодам як вақт кардаги буд кардаги буд баро ки ҳамҷо Саша Москва бисёри бад гап зад аввал қати ӯ духтар гап мезанад духтар мега ки ман Тоҷикистон биём ман короче обязательно Парвиза меовум ман ҳама кора короче дар корша на съёмка ана вот да Саша Москва гапора мега ки Парвиз қати ман мегашт мара мегуфт ки короче да мошинаш кататса мекард ман ман да камтар ҳайрон мондум ман бовар накардам гуфтам можи подставай какого-то рода мега ки қати ман короче мегашт мегуфт ки ман тра мегирам мошин дошт шумка буд она описала ничего такого нет знаете вот ози на ҳамқа мо гап задем вот мада чи интересно буд ира мара просто задават кардан ки ҳамон Парвизи муллора меган ти фаҳмидам просто хай дихта гап дай замона ягон чизиш нест нет ка гап зани ничон лекин каки то что как мулло хча чикна гуфти ку но как мулло хча оҳо я чанд видеода гуфтаги ки ман мулло нестам тамошо кардаги ин видеошо дидаги мега ки ман мулло нестам ман нагуфтам ман муллоюм лекин насиҳат ай номи Аллоҳ гап мезад хел любой чида калима мегардон хел ну чизои мусулмониро бисёр затрагивать мекард ку ҳамон одам ҳамон одам интересно мешид ман хостам гуфтам медони ки ишам ки нашуд бо Саша Москва хати чизе намедон чизе гап зада будан Саша Москва лицемерш гуфтаги ки лицемер мара бародарҷон гуфти ва хести бо мара ҳар гап задӣ ман хеле твори короче бародара короче ақорат ҳамира метавонед шумо ҳаматон чизи лицемери дора ина барода қатиам шидаги буд ку барода ами Парвиз барода қатиам шидаги буд ку барода хестак вақте ки ҳамун конкурси габура мо газа барода хест гапш задох ку қати барода чишон шидан ва бо хестак Парвиз видео кард ки хай ӯ барода хеле як феъл дора ки дар сари қарш мисол ман ӯро нагуфта будам конкурс дига каса гуфта будам хай қар кард хай ҳам хе гапа гуфтак бо мо сол шудем байни мо ҳеҷ гап нестай гуфта агар гӯш кага як гапа чӣ ба ҳами гапа барода намега дар видеош потому что он правду сказал барода мисол хестак метавонад барода гуфт ки о бахшиш мо нофаҳмем я бор плюс минус ки Парвиз барои конкурсо гап зад барода хест ҷихидаш байншон разбор шид Парвиз мехеза видео мекуна ки байни мо ҳеҷ нест ҳама созая чӣ ба Парвизи гапа мега барое ки барода ӯра ҷихидаги и гапа бояд барода бага чӣ ба барода намега барода ӯра ҷихид ку он должен был сказать ки нофаҳмоиш шид хай бо барода чӣ барода намега ки ҳо тасдиқ намекунад ки ҳо ҳам хеле аст ина мисол дар пешта айпиш садо мемед барода қатиам гапои мо гирифтагӣ буд аймо ам дажи барода дар прямой эфирш гуфт ки ҳаму буд умед буд дар байни мо дуромадам хе кард мисол манам худ гуфтагӣ буд чӣ ба намехеза буга ки Парвизда ягон кас дига буд Парвизда Эсим Шарипов буд например так байни мо суда чӣ ба намега мегапа он его раскусил что ли заранее чем все чили он его раскусит когда ки Парвиза о Парвизда я фактои гуфтагие ки аҷоибот намехе фактое ки полностью пипецки буд интересно мисол агар ки барода гапо хча абрад намегирифт мехес мегуфт ки хай бародарома ғазаб бишидам мисол гапома словома абрад намегирам байни мо созай ай и хес гуфт ки байни мо созай причём дар ҷа гапи байни мо созай ки ӯ фактое ки ӯ гуфта ки ӯ куҷо мераванд да реально качи Парвиз гуфти гап просто бисёри одамо анализ намекунанд
Да. И хеле руаки поверхностная информация нигоҳ мекунанд. Чиқир намекунанд ки чиш да гап бор хеб бед муқоиса кунем боло поён кунем чӣ гап рафт седаи гап. Мардами мо мардами содай, мардами дилсофай мо айру мебинем дарам мегем о тамом он свитой молодец. خیلی رنگی خارجه داشت خیلی میکنن آدم میفهمن چیه که خیلی نمیکنه مردم ما همین دید که یک از خمشی پول داد یا جوگی داد یا یک ولی تمام شما ما انگل میبینیم ولی پسیکولوژیست یک چی است یک کینو بود کدام رولی که بود کاروچی ریلیگیور دا مثال تو مسلمانی گفته دیگرو بعد میبینن مثال مسلمان باشه خریستیان باشه مسلمان او را فهمیدی بودیست را خیلی باید بچه میاره Чтоб мега ки байни ҳамаи мега мега сҳоз кунам да байни ҳамаш чи мусулмона чи буддиста чи чиз дига мега байнишон мега вражда набошад. Ма меора одамро қатор мекуна яташ мусулмонай фаҳмиди яташ буддиста яташ христианай ятайгаш я чиз дига ята савол ози ма гуфтам хе ай ки ҷо мефаҳми кадоми ам мусулмонай ози ма гуфтисам реали ам хеле меора ки ҷо мефаҳми я ам мусулмон я буддист я христиан ки ҷо мефаҳми ту боши либосашон либоси мусулмони мепӯшонад ша араби я тайгаша мисол буддисти мепӯшад сега христиани ранги попоайку ам хеле мемонанд баъд халқа савол мета мега шумо нигоҳ кунед кадомашон мусулмонай ба ҳама мега естественно вот этот фаҳмиди дигарша мега мега кадоми ҳами буддистай фаҳмиди меган инаи ҳамаша нишон мета мега ки шумо уже ҳама хеле принимат карден ҳами одаморо уже на первый взгляд ҳамира мусулмон гуфтен мебароранша я нигра ҳиндусай чим чи дигар либос алиш кад просто фаҳмиди у иш ки христианай ку меброра уш вообще мусулмонай у иш ки буддист пӯшидага меброра вообще чиз дигар мегар шумо нигоҳ кунед ки просто шумо ба як намуд ба намуди зоҳирӣ ботини одама шумо баҳо доден и гарене вилият мекунад одамода ҳозир мисол мепӯшинад дизд медора ҷои диздӣ маска мекаша скрита рафт либос ҳам переодеванием. So, вот я одам простой, как богатский пуша, ҳама магазин дура, как богатый принимаешь мекунем. Ки наоборот. Бояд одам поверхностно нигоҳ накунад. На первый взгляд чизи диди ҳама хел баонате. Чизи шинавидам хел чи накард. Рафтора дидан накора, ки одам чӣ кор мекунад. Рустам Меганков встречает по одежке, провожает по уму. А ему до ума не добираются просто. А ну одежка ваё да басая, ки о ам хели ай. Добрый гапот, интересно. одамои мо халқи мо бародарои хоҳарои апои азизи ғариби мо парвиза принимат кардан свитим святой ранги он всё правильно делает ичка возражать набояд вайда кна и у нас так и пошло пока конкретно во фим факто хати нақапидан наҷихидан мисол агар ки бой нами агар неправ намебуд ку то охира мебуромад меистод то ҳозир рози каналаша пеш мебурд корша пеш мебурд ами гапо ку нем хел баъзобак задиват кардан наметонистан неки вақте ки мерасад вақте ки чӣ мекунад значит ки чӣ ҳасти значит ки оппонент прафай да ман намегум бародаро ки ҳо иҷа мо софемози бисёр мега ки ҳама гуноҳ дора бале ҳама гуноҳ дора аз он ҷумла ӯ ҳам иша фаромӯш накунем ҳама туғре любой одам ягон одам нестай ки гунаҳгор набоша рустам Меганков сперва пусть первый кинет камень тот кто не безгрешен хеле одам нест одам даже аму вақтои вақташ хеле нест одам ма уже ами темаро уже чӣ кардагем барое ки ма то сели хима омадам уже бигем даи чи ма уже ҷома гирифтагем уже дальше затрак бад кадаги набудум чанд хайбат омади бо просто мада как ҳамин барномаро якум кардем қати рад кунем та шайх кардем чиқадр бад ами менависанд да инстаграм бисёр нависанд ки файрод ки ягон каса нашуд и пурс халқи мо бисёр тамошо мекунанд рости гап шуморо ҳамара тамошо мекунанд барномаро ба мада савол метисанд как блогер лолаира файрод кура файрод ма гуфтам ки ку кира вай кунам як ами парвиз каналша фрухт ростига ман ҳамида ҳайрон мондум хидмам ки дигаро лола ку буфам чӣ вақт фрухт чанд сумда фрухт ки ман гуфтам маиша фаҳмида наметавонам вай то чанд сума фрухтаги лекин гуфтам я могу спросить ба ҳамия ма ҳамия дадам ки вроде бы я чуть-чуть подзабыла ростига гуфтам против то видео накада бутра нарса почему столько негатива к нему да я гуфтам ҳамра ку пырсам ки оказывается я вспомнила вот диди дам чихелай ма то нараса намерасам ёки коре ки ма дар касатсия мекунам ӯ корда нарасам мисол ами чизи ҳамо дама касатсия накунам барое ки озё домо мумкин яхиш бига ки чи ба мумкин халал дар расидаги боша баишам кор намегири но гап дар и ҷае ки ма бисёр чизо дар кардагиам ку меган корит набоша
Туғри. мехига мизан корт набошад. Даже ма дидам Instagram даку нависондан ки як сайти ҳам хеле мисол ислома чӣ мекунад номи аллоҳ ҳарчи нависта гаст даку ҳам хеле сайти Instagram ака илтимос ҳамира биги видео ко чтобы удалит шавад видео кардам яча удалит кардем дидим шам хеле скриншот кам роӣ кардам ки бародор жало партем дар комментария менависанд ки бача ту беақли чӣ ҳамира ту реклама кардеси ту сабаб шудеси ки одамо дидеси чӣ мегӯ хар дебили фаҳмидам кадом сайта гуфтӣ мадам рӯй када будам жалба задем чанд бор тоба кадам хеле ҳаром шудам бисёра лекин беақлшам бисёра то ну мнение одама қида иваз кардан ман фикр мекунам одам чӣ хеле ки қабул мекунад ура слишком қина мнение одаморо иваз кардан одам ҳар кас миравазани хича дорад точкаи зрени хича дорад ура ай гардондан ку гарини қина да пока человек реально агар адами одам рафтеса ку ранги кур пока он сам не разочаруется, пока амид мардум хел ки то дилиш касташо накунад ва ё намефаҳмад ки ӯ чӣ одамае баъд уже мешина ки ҳо реально ҳамун одам рост мегуфта бураш амо ӯра гӯш накардем мо минус дора халқи мо баро ки мегӯм содаем дилсофам фикр мекунам ки ҳама ҳамин ранги худ шуна ҳамара як хел фикр мекунам но оказывается это реально недалеко это не так гуфти гапо нашуд аму Саша Москва гуфта будам ку боята видео кардам дак хати ону чӣ ном дорад дигаш Савик хати кардаги буд Савикам аму гапша гуфта буд лекин ки хчунам ло меган медуранд моро бародар меган ва баъдан баъди гапҳои мо задагӣ бо мехезан моро ахорат мекунанд моро ҳар гап меган и ягон пуштигирӣ нест астағфирулло просто ма ҳами одаморо вайшам и гапа ман назадам и гапа ҳамун одамое задам ки как ҳами бародарое ки хучуна да муловорӣ нишон додан дар халқи мо ҳаваё бародар гуфтан ҳаваёра чӣ хотири хеле мешавад ки одам як вақт мақсад мехеза бародар мегӯяд какаса чӣ мекунад баъдан и хеле мешавад переворот мешавад зидди ҳамун одам мешавад ба фикри якҷо мешавад я думаю то что фикри ман меяд ки бахилӣ ина фикри ман баро ки ман духтар ман онқа фикр метавонам карда мисол имрӯз ту нормальный популярный халқро нормально принимат кардесай мисол ман қатти бошум естественно чӣ мешавад ну естественно ползати да мамия вақте ки ту дар ту хейт мешава тура ҳама шум мебина ҳама чӣ мекуна уже ман да невигодная ки уже ман қатти бошум ман бояд зидди ту биром барое ки ман ҳама аю тараф бикашам гап дар сари чӣ меравад ранге ки мисол ҳамин ҳолат да умед буд ҳамин ҳолат вақте ки ҳам хеле биромад ку ҳақорат ка овозро алиш кард хидиш киша бигам ҳақорат кардам хи кардам ман овоза бировардам ҳамҷо уже гирди атрофи ҳама резки тичид фаҳмидӣ да даже парвиз хати ҷура будан ку бор ки ман ҳамин гапа да як бардум ҳамин чахча гапчап ка ки умедай устоз шай ман як гуфтам шумо ҳартон ҷура будем чӣ шид байни шумо яке ки типа ҷанг ба хилиши айрӯи чӣ ки гуфтан айрӯи сум конкретни ҷура мисол ӯ фарқ надорад ту пасти баланди қатитай ав одаме ки ба хотири баланди қати ҷура мешавад ту уже пасти мегреза и просто пол использовать мекунад меган ку дар соя як кас хос будан ӯам хеле кард баргош рехт агар хазон шид ҳуй мехӯрад бо тая дарахти баргош ана вот всё это как делается спас хитка не акмам хашам фикр мекунам ки ай бахилира мекунам ки там лекин ами атози правильно заметил ки как одам да хайпай ҳама вау меган все восхищаться мекунан ӯ дар бари ҳаму ҳаракат мекунад ки луч твой друг ба яке ки ягон переворот меша ҳама шумш мебинад ӯам бояд бая шум бинад ки ирам шум мебинад Саша да чӣ хейтая мисол чӣ хел чӣ мекунад шай естественно ида невигодная тараф бояд анами гапора ки ман гӯш кардам ман ҳайрон мондам ки аму видео ҳаста дар ютуб бизанед хутонам гӯш мекунем ки Саша мега ки мара гуфтам бародарҷон чӣ хеле ҳама мо медонем вайро қавми лут меган вайро ту чӣ хел метавонӣ бародар бигӣ это же кашварна ҳаму гапора бо ҳаму худаш мегам Саша ки мара бародар гуфт бо хес арқафон гап зад видео кард против ман туда бародар нестам ӯ мегӯяд ки ман туда бародар нестам реально ҳамун видеоро шумо метавонед тамошо кунед бизанед Саша Москва мебурам ӯ ютубда уже вақте ки хапай ку инстаграмда кардагия касе запиш кардагия да ютуб уже ҳозир вақте ки хапай мисол чӣ хел кад накард чӣ хел чӣ нестай вақте ки хапай ман намерасам ша мисол ну то есть ки сам по себе худам даже интересовать ҳам намекунам ну хавоз то да барномаи тема
ну намедонам агар рӯзи ман отказ кунам ё ки бугу ман да ебора гарм мезанам ту мисол бугу тарсид ё ки нисбат барномаи беҳурматӣ мешавад ки да ебора гарм назад ё гап мара рад кард мисол ман ягон ҷом кам намешавад но хидм дар канали хидм ман одама то нараса ягон чӣ намекунам реально ҳамя ман аҳамият додам ҳама чи ягон сабаб дорад яке ман мегӯм ку аҳамият такрор мекунам дига ман ҳамира фромӯш кардам ки нашёд ами чи қимор гуфти худшон хидишкадагӣ буд ҳамун тра задиват када буд водият спомнил давлати ки хидишкадеста буд ҳо а ҳозир хидиш ҳамуро кадеста раз канал продал может озир хе гап задем ку фикри ман он может быть поменял каналша фрукт то есть каналша канали новый кард ба типа я такой я обычный я больше не мулом пони тематика иваз мешавад конкурс кард дабайни ҳамаро хуш кард мисол чизе ки буд чисти типа ман новый ин ин қадар сабабай тамом ана типа ма к дигам мара дигахи қабул кунем гуфти гапо реперое ки репа бас мекунам ку меган ма офис шидам это так же но меган ку вақти шо репер буд ҳар дод микрофон мехаби какая разница вот парвизам ҳамун кора узи кардан ки все равно охир хай уже дигаром аҳамият метиҳан ку кори авая зур интересно ҳама ба фикрам одамое ки савол додан хостам фаҳмам ма тоже омадам интересно очень буд ма ганда одами любопытную ман бисёр чиза фаҳмидам ва шумо фаҳмиден ҷавоботро гирифтен мамаҷон раҳмати калон ки ту омадӣ рад накарди гап мара гапи мухлисора ва теда барори кор раҳмат шумо дар бурдбории пешравӣ раҳмати калон ҳама да хай бародаро обод бошед хай